салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародарон, мавзӯи имрӯза дар бораи як чанд ҷойи кора гап мезанам. Бо диққат гӯш кунед ва шахсоне ки ҷойи кор надорен метавонед ки шурӯъ кунед дар ҳамин кор. соҳиби кор рақамош дар рӯи экран мебинед, метавонед занг бизанед, савол битен. Чӣ хеле ки ман дар маълумот додан, ман шумо дар ҳозир гап мезанам ки чӣ корай ва чӣ бояд кард. Патенти падмазкови дар корай, и кор дар шаҳри Домодедовай. Дута дворник ё сета дворник дар корай нарх мегӯм. Ойликошон 45,000, агар шанбе якшанбе кор кунам бо 10,000 дига хуш мешавад. Ана якта тракторист дар корай, аммо вай тракторист чӣ кор мекунад иша намедонам ростига. Хай бо худтон савол метен, шумо да ҷавоб хоҳад гуфт. аз суханои ҳамин марди батавфиқ, масалан сини сол рафта ҳаст, я 45-50 ҳастай мумкин ва суханои хуб гап зад, масалан ҷои фанди фирев надора. Хай бо худтон мерем, ба чашм мебинен, уҷода ҳамаш қонунӣ, патент ҳамаш қонунӣ мекунад ва шумо ойлик мегиред. Шанбе якшанбетон оддӣ хай. Агар бифорота бо меброи шанбе якшанбе дар ойлико 10,000 хуш мешавад. Агар ки шахсе ки қарз дора, ҷои кор надора, метавонед ки дар михали кор ҳозираш да кор кунед, баъдан метавонед ки кор биковен ба маоши баланд. ин рақамош дар рӯи экран, занг бизанед, савол битед. Боқӣ хонаободу сарбаланд бошед. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародарон, мавзӯи имрӯза дар бораи як чанд ҷойи кора гап мезанам. Бо диққат гӯш кунед ва шахсоне ки ҷойи кор надорен метавонед ки шурӯъ кунед дар ҳамин кор. соҳиби кор рақамош дар рӯи экран мебинед, метавонед занг бизанед, савол битен. Чӣ хеле ки ман дар маълумот додан, ман шумо дар ҳозир гап мезанам ки чӣ корай ва чӣ бояд кард. Патенти падмазкови дар корай, и кор дар шаҳри Домодедовай. Дута дворник ё сета дворник дар корай нарх мегӯм. Ойликошон 45,000, агар шанбе якшанбе кор кунам бо 10,000 дига хуш мешавад. ана якта тракторист дар корай, аммо вай тракторист чӣ кор мекунад иша намедонам ростига. Хай бо худтон савол метен, шумо да ҷавоб хоҳад гуфт. аз суханои ҳамин марди батавфиқ, масалан сини сол рафта ҳаст, я 45-50 ҳастай мумкин ва суханои хуб гап зад, масалан ҷои фанди фирев надора. Хай бо худтон мерем, ба чашм мебинен, уҷода ҳамаш қонунӣ, патент ҳамаш қонунӣ мекунад ва шумо ойлик мегиред. Шанбе якшанбетон оддӣ хай. Агар бифорота бо меброи шанбе якшанбе дар ойлико 10,000 хуш мешавад. агар ки шахсе ки қарз дора, ҷои кор надора, метавонед ки дар михали кор ҳозираш да кор кунед, баъдан метавонед ки кор биковен ба маоши баланд. ин рақамош дар рӯи экран, занг бизанед, савол битед. Боқӣ хонаободу сарбаланд бошед.